салому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ба канали мо. Духтарако боз пеши Хатича омадагем, магазини либосҳои занонаи Хатича, бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, нӯҳум дарвоза, дасти чап баъди Гулия Голд мешава. Якум ряди магазинои шишагӣ. Иҷода куртои фасон овардагиянд бо моделҳои новинка. Ҳозир нишон метиҳем. Нархҳошонам беҳад нархҳои хубай. Мана марҳамат, анаи моделҳо бори новинкаи арганза. Чандта ранг дора? 1100 сомон духтарако. Қафтар биред. Ина размерҳо ҳамаш ҳаст. Тамошобино. Ина каседа дар корай марҳамат биёен магазини Хатича. Бо айпеш бинен. Материалошам хушрува. Ина сангчоша бобинен. Ина мино ҳамаш 1100 сомония. Духтарако 1100 сомон. Иҷода дутта фасон дора. Мана ин модел ҳастай. Духтарако агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмассӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дигар, ин хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан ами хоҳарака ҳозир ман мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави. Ана баъдан бо ҳастай аз анаин модело. Чанд тафасом даёш бо поинуш дига хебда духтаро. Мана бинен чихо хушрӯ остинакошунам. Ҳозир аз наздик ма бо баёшуна нишон тиҳам украшениша. Ҳамаи ҳамино кори дастиян. 1100 сомон нархиш. Иш бо дига хе моделиш диден. Ана баъд бо анаи моделоям бори новинкаяй. Иноям ҳамашон 1100 сомонӣ. Марҳамат пешакша бинен чихо хушрӯ чикадагияй. Нигин украшать кадагияй фасонак. Хулоса духтарако бо биёнай пеш хутон бинен боварӣ дорум маххултон мешава. Нархошонам нархҳои хубай инора. 1100 сомонӣ. Ира бинен кори дастияй ҳамаш. Чандта ранг дора, рангҳои хушрӯ. Ина барои арӯсакоям сафед дорам. Каседа ки сафед дар кор боша духтаро биёен анами нуқтаи савдо. Иҷода инчунин абаяв двойкои фасон ҳаст. Куртои ипег аст. Ё чандиян балхотон? Бархтотон? 1500-1200. Инам ҷа чӣ намуд бархте мебинен духтарако. Курта ҳастай, абая ҳастай, 1200 сомон. Марҳамат бинен. Интихобшон хеле зиёдай. Беҳад фасонои хушрӯ. Мана диден 1200 сомон. Материалошон королевский бархат. Инам ки духтагӣ тайёр. Иҷода ҳозир бо куртои ипек ҳастай. Вайрам нишон метиҳам духтагӣ тайёр. Касе дар корай. Мана кори дастӣ дора. Ипека бинен чихе хушрӯ духтиян. Нархиш чанда ира? Ино 1000 сомон. 1000 сомон тамошобино. Кори дастӣ дора. Мана куртаи ипек. Каседа дар корай. Ина рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Метавонед бо ҳамроҳи хучон дар тамос баромада маълумоти бештара гирен. Насиёшам ҳастай, бирӯзовишам ҳастай. Мана диден ҳамино 1000 сомонӣ. Шумо бо нависен духтарако бо арзон мешаванд ин нархҳое ки ман шумода гуфтаистам. Мана бинен куртоода некем гап нест. Бархтошон хушрӯ. Интихобшон хеле зиёд. Ина бинен
аҷоибот ҳамашон арзонштагиан инчунин дорана аз ина муд модело ино чанди буданд 1000 сомон аз ба аҳваяти ози бо ман вайда нишон метим тона моделда чӣ меиста аз анами модело баъд бо метонен интихоб кунен ко аз ин моделоям ҳастай диден аз ин чанд расветкаяй 1000 сомон платьёи тоза дубай марамад ина вайдам бинен моделдам бинен хушрувай тоза бори дубай касе дар корай марамад нависед ина расветкошонам ҳастай вечерний образ дар кортон боша биен анами магазини хатича духтарако ино боша ҳамаш 1200 сомони кадомча мегирен 1200 сомони тамошобино моделои беҳад хушрӯ айна ёш чанд смеян 1000 анаи модело боша 1000 сомони диден тарако ина киртоҳои тоҷикона пирсида буден марҳамат дар анами магазини хатича ҳастай бинен ина танаи манекенда моделда гуфти гапо баъд бо ҳастай анаи модело диден нархи ино 800 сомон комбахти итальянкау баъд ба нотои оригинал кати тайёршудагиай комбинированӣ кардагиан қисми қафошон сиёҳая мана каседа дар кор боша биёен духтаро аз наздик бинен доставкаям доран иҷа интихоб хеле зиёдай мана қисми болора бинен ҳамаш анами куртоҳоян рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависеншона бо шумода сурат мепартоянд ин духтарако шарфора бинен чиқа шарфои хушрӯви дубайски доран 150 сомонай мана ҳам комбахт астай ҳам хамилён иҷадам интихобшон хеле зиёдай бо хучонда мустақилона нависен шумода сурат мепартоянд бинен шарфои бисёр доранд мана шарфои хушрӯ чӣ тавре гуфтум инамино ҳамаш шарфай интихобшон хеле ва хеле зиёдай мустақилона нависен бо якта ба якта суратон мепартоянд интихоб кунед румолам дорана беҳад фаслонако